фотима ва зуҳро саргарми бозиҳои кӯдаконаанд. як ҳафта пеш ҳамроҳ бо модар манзили иҷораро тарк карда ба хонаи худ омаданд. то 1.5 сол пеш онҳо рӯзи худро дар кунҷи аробае дар бозори корвон сипарӣ мекарданд. як гузориши радиои озодӣ зиндагии модари 4 кӯдакро тағйир дод. 1.5 сол пеш рости гап ма 4 кӯдакам қати ароба мекашидам, кӯдакам дурни аробада калон шидам. баъд ҳами азоб коробка салфан баклашко ҳами мусорг мекуфтем ки барои зиндагим пеш барава, барои кӯдакам як брида нони ҳалол бихӯра. ба ҳамин рости гап як зана гуфт ки радио озодӣ бара радиои озодӣ гуфт туда кӯмак мекунам, гуфт ҳатман тура кӯмак мекунам, гуфт тура ноумед намекунам. хайна омадем сёмка кардем, баъди сёмкаи шумо ман соҳиби хона шидам, алҳамдулилла, ба ёрдами шумо, ба ёрдами одамои хайр. зиндагии сахт боиси аз таҳсил дур мондани Суннатулло писари ин зан шуда буд. ҳоло аз пайи омӯзиш аст. бачам насиб кардагӣ боша мактаб рафтеста, шукронаи худо, алҳамдулилла мактаб мерава, мактаби 45 мехона, синфи 3 мерава. бояд 4 барава, синфи 3 мерава. и биби Фотима, биби Зуҳро, биби Марьям иёра садиқ да туғришон кардам, насиб кардагӣ боша рӯзи душанбе садиқ мераванд. ака бо иёра садиқ да туғриш кардам, бо айқафои кору бори худам, айқафои зиндагии худам. ки ҷоя да кор мекунам оли номаълум, ҷои корам аниқ нест. саломати 36 сола мегӯяд вақте аробакашӣ мекард таънаву маълумати атрофиён ӯро азият медод ва ҳоло муносибат нисбаташ тағйир ёфтааст. соҳиби хона шидам, бо муомилаҳошон дига хел шида, қатима дига хел рафтор мекарданд. пештара намефоридакшон ки пешшон биём, қатишон гап занам, қатишон салом кунам, намефоридак. ҳозир бо муомилаҳошон хуб шидагиам ки ҳурмат мекунанд. ҳозир ака гуфти гапо ки ай хонаи ман ба вора ҳечи намерасаву просто ака одама пас мезананд. баъзе корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ баҳс мекарданд ки чаро бо вуҷуди бад будани вазъи зиндагӣ ин зан фарзанди зиёд ба дунё овардааст. саломат инро амри тақдир медонад. аз сӯи дигар шавҳараш низ мехостааст писар ба дунё биорад. шавҳари ӯ ба гуфтааш барои духтар таваллуд кардан ӯро раҳо кардааст. дар пай нашри гузориши радиои озодӣ шахсони хайрхоҳ дар аввал ба ӯ либосу хӯрок доданд ва сипас муҳоҷирони кории тоҷик дар русия барои харидани хона маблағ ҷамъ карданд. дар тоҷикистон шахсоне ба монанди Саломат Раҷабова ки зиндагии мушкилеро паси сар мекунанд кам нестанд. онҳо мегӯянд ёрии давлат кофӣ нест. ҳоло Саломат мехоҳад фарзандонаш омӯзиш гиранд ва онҳоро бо меҳнати ҳалол бузург намояд.